Шом бахайр, дӯстони азизу арҷманд. Ин шом мо бо як пайки хуше омадем. Гап сари ин ки Федератсияи футболи Тоҷикистон ба сатҳи тиллоии хартияи футболи оммавии Конфедератсияи футболи Осиё сазовор дониста шуд. Ва сари ана ҳамин мавзӯъ ин шом мо як суҳбате дорем бо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов. Саломат бошед. Сараввал, албатта, садорати Федератсияи футболи Тоҷикистон, онҳое ки як зара мансубият доранд ба футболи тоҷик, самимона муборакбод мегӯем. Ва албатта донистан мехоҳем, ки ин чӣ гуна ҷоиза аст ва барои кадом дастовардҳо ин ҷоиза сазовор дониста мешавад ба федератсияҳои минтақавӣ. Ташаккур ба ҳама, таманниёти нек, ташаккур ба ҳама аҳли эҷодии телевизиони «Варзиш». Ва ҳаминро қайд карданиам, ки ин табрикот бояд ба тамоми дӯстдорони варзиши ватани азизи, ба тамоми нафароне, ки варзишро дӯст медоранд, на фақат футбол, бояд равона карда мешавад. Ва аз фурсати муносиб истифода бурда, ҳамаи онҳоро, ҳамаи мардуми сарзамини Тоҷикистони азизи худро бо ин ҷоизаи назаррас ман ҳам табрику таҳният гуфтаниам, зеро ин фақат як ҷоиза нест, зеро ин як фақат ҷоизаи футбол нест, ҷоизаи варзишӣ нест. Ин яке аз ҷоизаҳое ки тасдиқи шинохтани давлати мо, миллати мо, ватани мо мебошад, чунки сарсутун, умуман пояи мустаҳкам сазовор шудани ин ҷоиза, ин албатта қабули қатъномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оиди эълон гардидани рӯзи 25 май ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки бо ташаббуси бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ва тамоми ҷомеаи футбол пазироӣ карда шуд, қабул карда шуд. Ва ман фикр мекунам, ин дастоварди асосӣ, бори дигар таъкид карданем, ки на фақат футболи тоҷик, балки тамоми мардуми Тоҷикистони азизи мо мебошад. Ва баъдан аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид бо забони давлатӣ, бо забони модарии мо, бо забони тоҷикӣ сухан гуфтани президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ оиди ҷашни бошукӯҳи футбол, оиди муаррифӣ, шарафмандона муаррифӣ намудани ватани мо, Тоҷикистони азизи мо, ин аст, ман фикр мекунам, ки дастоварди асосӣ, дастоварди бузургтарин ва ташаббуси бисёр наҷибе, ки аз ҷониби муҳтарам раис ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, ба ҷомеаи футболи ҷаҳонӣ пешниҳод карда шуд. Ва албатта дар атрофи ин як ташаббуси наҷиб аллакай 2 сол аст, ки дар ватани азизи мо шумораи хеле зиёди чорабиниҳо бахшида ба ҷашни Рӯзи ҷаҳонии футбол, бисёр бо иштироки шумораи хело зиёд ҷавонону наврасони тамоми табақаи аҳолии ватани азизи мо ҷашн гирифта мешавад. Худи шумо ҳам, бародари азиз, ҳамаи мо шоҳиди он будем, ки соле ки сипарӣ шуда истодааст, дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ чорабиниҳои бошукӯҳ шуда гузаштанд. Ҳамаи дастаҳое ки дар чемпионати Тоҷикистон баромад мекунанд, дастаҳои бонувон, футзал, дастаҳои касби лига олӣ, лигаи якум, лигаи дуюм, ҳамаи дастаҳо боз ба ҷуз он чорабиниҳое, ки дар шаҳру ноҳияю марказҳои вилояту дар пойтахти азизи мо гузаронида шуд, бо алоҳида ҳар як дастаи футбол, ки дар ин ё он шаҳру ноҳияи Тоҷикистони азизи мо арзи фаъолият доранд, як чорабинии бошукӯҳ гузаронида шуда буд. Ва мо, масъулини Федератсияи футболи Тоҷикистон, дар соли 2026 низ оиди таҷлили бошукӯҳи ин санаи таърихӣ бо чорабиниҳои зиёде дар назар аст. Ва ман фикр мекунам ва умед аз он дорам ва боварии комил гуфта метавонам, ки сол аз сол ҷашни ин санаи таърихӣ бо шумораи ҳарчи бештари зиёдтари иштирокчиён, сол аз сол шумораи иштирокчиён зиёдтар мешавад. Қабл аз муайян кардани ғолибони ин озмуни бонуфузи байналмилалӣ ба ватани азизамон комиссия бо салоҳияти Конфедератсияи футболи Осиё ташриф оварда буданд ва бевосита таи чанд рӯз оиди гузаронидани ин чорабиниҳои бошукӯҳ, оиди вазъи футбол дар ватани азизи мо, оиди оммавияти футбол дар Тоҷикистони азизи мо аз наздик Маълумот гирифтанд, чандин вохӯриҳо баргузор гардид, аз он ҷумла дар Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар Федератсияи футболи Тоҷикистон бо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, ва худи онҳо аз наздик аллакай шинос шуданд, фаҳмиданд ва диданд, ки то чӣ андоза дар Тоҷикистон дӯстдорони футбол, дӯстдорони варзиш хело зиёданд. Ва ин ҳам буд як барои мо як рӯҳбаландии иловагӣ, ки бо комиссия аз наздик шинос шуд, дид ва хулосаи ниҳоии худро баровард. Албатта, футбол аст, албатта, дар футбол дар навбати аввал натиҷа аст, ғалаба аст, натиҷаҳои назар аст. Ҳар як мухлис, ҳар як масъул, ҳар як фарде, ки ба ҳамин варзиши рақами яки ҷаҳон алоқамандӣ дорад, кӯшиш мекунад, ки ҳама вақт ғалаба бошад. Лекин аз нуқтаи назари банда худи таҷлили ҳамин ҷашн, худи аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфтани ҳамин санаи таърихӣ, ин аст яке аз ғалабаҳои бузургтарин ва азизтарин дар таърихи варзиши меҳан, футболи меҳан, чунки заминаи устувор пайдо шудагӣ аст. Ва ман фикр мекунам, ки вақте ки заминаи устувор аст, вақте ки таваҷҷӯҳ аст, ташаббус аст, вақте ки шумораи зиёди нафарон ба футбол ҷалб карда мешаванд, он вақт дур нест, ки бо мо ба натиҷаҳои аз инам хубтару беҳтар бо ноил гардем, аллакай бевосита дар майдони футбол. Бибинед, ки ба ҳамин сатҳҳо расидан, ба ҳамин муваффақиятҳои бузург расидан, албатта, ин дар ҷои холӣ ба миён намеояд. Пушти ин ҳама, албатта, ки заҳматҳои шабонарӯзӣ, баргузор кардани иддае аз чорабиниҳои бузург дар сатҳи қоравӣ, ки албатта чашмрас бошанд ба чашми садорати ФИФА, Конфедератсияи футболи Осиё. Ва воқеан ҳам дар Тоҷикистон, агар ҳам ту баршумарем, аз соли 2014, вақте ки мо соли оммавияти футбол эълон кардем, бо ибтикороти сарвари давлат соли оммавияти футбол эълон шуд, яъне заминаҳо аз ҳамин ҷо шурӯъ шуданд. Бибинед, ки як даҳсолаи комил ва баъдан боз бо ибтикороти раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ, албатта, эълон гаштани Рӯзи ҷаҳонии футбол эълон шудан, албатта, ин боз як такони дигар бахшид. Яъне манзури ман ин ки дар пушти ин ҳама дастовардҳо, албатта, заҳматҳои бениҳоят шабонарӯзии бузурги сарвари футболи мо истодааст. Бале, бешубҳа, чуноне ки ман қайд кардам, худи ҳамин ташаббус, худи ҳамин таваҷҷӯҳ, худи ҳамун ӯ пешниҳоде ки пешниҳодҳои наҷибе, ки аз ҷониби муҳтарам раиси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, ба ҷомеаи футбол пешниҳод карда шуд, ин худ дуруст қайд кардед, ки заҳматҳои чандинсолаи бевоситаи роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон буд. Ва ин масъаларо борҳо қайд карда будам ва бо хушнудӣ, бо як ифтихор бори дигар ман ҳаминро таъкид мекунам, ки хушбахтона, новобаста аз он ки дар рейтинги ФИФА дар кадом мақом ҷойгир шудани дастаи миллии Тоҷикистон, Федератсияи футболи Тоҷикистон, муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон як мавқеи хос, як мавқеи устувор, мавқеи бузург доранд дар Федератсияи байналмилалии футбол, дар Конфедератсияи футболи Осиё. Ин ҳамин ин ҳам ифтихор аст, барои он ки ҳоло ягон ташаббус ё пешниҳоде, ки аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ба хусусан ба Конфедератсияи футболи Осиё ирсол мегардад, пешниҳод мегардад, ҳамаи он пешниҳодҳо қабул мешаванд, аз он ҷумла баргузор шудани шумораи зиёди бозиҳои байналмилалӣ дар ҳудуди ватани азизи мо, хусусан дар пойтахти азизамон. Ин нишонаи он ки созмонҳои бонуфузи байналмилалии футбол низ ба Тоҷикистон, ба футболи тоҷик, ба муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон боварӣ доранд, боз як таваҷҷӯҳи хоса доранд. Ҳатто масъулоне, ки мебиёнд аз Конфедератсияи футболи Осиё, аз ФИФА, борҳо қайд мекунанд, ки вақте ки ин ё он мусобиқа дар ҳудуди Тоҷикистон мегузарад, мо як бо рӯҳбаландӣ ҳамин қабул мекунем, барои ки бо оромӣ. Оромӣ. Бо ҷои пӯшида нест, ҳамкорони мо, нафарое, ки ба ҳамин масъулам ҷиҳати баргузории ин ё он мусобиқа таҷрибаи калон пайдо кардагианд. Ва ин ҳам як заминаи устувор аст, чун боварӣ, як таваҷҷӯҳи хоса. Ва бори дигар таъкид карданиам, ки вақте ки заминаи устувор аст, он ғалабаҳое ки мухлисои азизи мо солҳои сол интизоранд, онҳо дар пешанд ва он заҳматҳое ки хусусан масъулини ин соҳа, лигаи кӯдакону наврасон ва тамоми лига, тамоми сохторҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон оиди амалӣ кардани ҳамин барномаҳо ҳамарӯза, ҳамасоата заҳмат кашида истанд, ман фикр мекунам, ки солҳои наздик боз натиҷаҳои назаррас аз пешанд. Агар хато накунам, 2 сол қабл лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам дар сатҳи қора мақоми аввалро гирифтанд. Яъне ин як бори дигар аз он шаҳодат медиҳад, ки воқеан ҳам дар Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамин фаъолиятҳо ба тарзи густурда гузошта шудаанд, ки ин албатта шаҳодат медиҳад, ки Федератсияи футболи Тоҷикистони мо воқеан ҳам фаъолиятҳои назаррас доранд, ки албатта дар сатҳи қораи Осиё қадр мешаванд. Хуб, акнун баъд аз сазовор гаштан ба ин ҷоизаи дигар фикр мекунам, ки мисле ки 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол эълон шуд, акнун масъулияти мо боз дучанду даҳчанд мешавад, зеро ба ин сатҳҳо расидан моро масъулиятамонро дигар мекунад, то дар оммавияти футбол боз қадами густурдатаре дошта бошем ва дар баргузор кардани чорабиниҳои оммавии футбол ҳам як нақши назаррасе дар қора дошта бошем. Бале, бале, 100% шумо дуруст қайд кардед. Ин ҳама хушнудиҳо, ин ҳама ҷоизаҳо беҳтарин, мо ҳама рӯҳбаланд мешем, ки шумо воқеан ҳам дуруст қайд кардед, ки масъулияти ҳар як он нафаре ки дар ин ҷода фаъолият мекунад, мо бояд ҳамон сатҳе ки аллакай то ҳамон сатҳ расидем, ҳеҷ вақт мо ҳуқуқи маънавӣ надорем, ки аз ӯ сатҳ поён фаромадам, лекин фақат кӯшиш бояд ба харҷ кунем. Ҳар як фарде ки ватани худро дар навбати аввал дӯст медорад, варзишро дӯст медорад, футболро дӯст медорад, ҳад кӯшиш карданамо ба мо зарур аст, вазифадорам ҳастем ва мо на ҳуқуқи маънавӣ дорем аз ягон нуқта назар, мо фақат бояд бо сол аз сол бо хубтару бештар бояд гардад, чунки ин як масъулияти гаронам аст, масъулияти бузург аст ва ин хуб аст, ки бояд ба ҳар як мо ҳам як масъул бо як рӯҳбаландии иловагӣ аст барои боз бештар заҳмат кашидан, бештар ташаббус кардан, бештар навовариҳо кардан, чунки футбол ба ҳамагон маълум ҳозир бо як суръати кайҳонӣ пешрафта истодааст. Ҳар рӯз як навоварӣ, ҳар як ва тамоми ҷаҳон, тамоми давлатҳои ҷаҳон ҳама аллакай дарк кард, ки футбол ин бузургтарин воситаи муаррифӣ кардани давлату миллат аст. Нобаста барои ҳамин мана худи мухлисони азиз, худи мо масъулин, ҳамаи мо аз на чандон баромади хуби дастаи наврасонӣ то 17-солаи Тоҷикистон дар Ҷоми ҷаҳон изҳори нигаронӣ кардем, лекин бо аз тарафи дигар ба ақидаи банда, албатта ман боварӣ дорам, мухлисои азиз низ маро дуруст мефаҳманд, худи роҳхат пайдо кардан барои иштирок дар ин Ҷоми ҷаҳон ин як дастовард аст. Албатта ин варзиш аст, майдон баромадан пас кӯшиш бояд харҷ диҳем, ки ғалаба шавад, давлату миллати худро мо шарафмандона муаррифӣ кунем, лекин набояд мо фаромӯш кунем, ки худи роҳхат гирифтан ин аллакай як дастовард аст. Барои маълумот, дар ин Ҷоми ҷаҳоне ки ҳозир шуда гузашт, Португалия ғолиби он шуд, мисол дастаи миллии Испания баромад накард, роҳхат нагирифтанд. Аз ин қабл Ҷоми ҷаҳон байни 20 солҳо шуда гузашт, дар он ҷо Олмон иштирок накард, роҳхат нагирифта буданд. Ин баъзе маълумотҳое ки мана ҳозир худсафедкунӣ не, аммо маълумот, маълумот як омор аст, омор аст барои маълумот. Мана ҳозир барои Ҷоми Осиё, ки моҳи марти соли 2026 шуда мегузарад, наврасони Ҷумҳурии Исломии Эрон, наврасони Ҷумҳурии Қирғизистон роҳхат нагирифтанд ҳатто. Ин маъни он надорад, ки мо бояд такя ба натиҷаҳои на он қадар хуби ҳамсоя кишварҳо кунем. Ин танҳо бори дигар таъкид мекунем, омор аст. Ва бо сабаби он ки ҳамаи он футболбозони наврасоне ки дар Ҷоми ҷаҳон ҳунарнамоӣ карданд, бачаҳои ҷавонанд, бачаҳои ҷавон ино ояндаи мо ҳастанд. Ҷавононе ки пага мо умед аз онҳо дорем, ки дастаи асосии миллимона, дастаи якачин баромад карда Тоҷикистони мо муаррифӣ мекунанд. Ва камакак ман мехостам, ки барои рӯ афтода нашудани ҳамин ҳам бачаҳои ҷавон, ҷавонони ояндаи мо, боз ҳам корҳо аз пеш аст, боз анализи пурраи ин баромад ҳоли бо аз пеш аст. Бо дар конгресси навбатӣ ва ҷаласаи кумитаи иҷрои Федератсияи футболи Тоҷикистон худи сармураббӣ бо ҳисобот пешниҳод мекунад ва ин чиз ҳама таҳлил мешавад. Ин маънии он надорад, ки мо аз натиҷаи на он қадар хуб, аз ин се бохт мо рӯпӯшӣ мекунем. Не, инро албатта бояд баррасӣ кунем ва таҳлил намоем, ки минбаъдан натиҷаҳои баромади чӣ хоб дастаҳои наврасон, ҷавонон ё дастаи якачини миллиамон рӯз аз рӯз беҳтару хубтар шавад. Алишер Азизонович, ман фикр мекунам, ки як рукни ана ҳамин муваффақиятҳое, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон доро мешавад, ин таи 2 соли охир пайваста вохӯрии раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо аҳли ҷамоатчигии футболи тоҷик аст, ки дар он ҷо супоришу дастурҳои қатъӣ дода мешавад барои рушди футбол. Ва аммо бибинед, ки натиҷаҳошам чашмрасанд. Дуруст аст? Дуруст, беҳад масъалаи муҳимро қайд кардед, изҳори сипос. Беҳад муҳим. Хушбахтона, таи 2 сол шуд, ки мулоқоти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо аҳли ҷомеаи футбол, бо иштироки як қатор раисону шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо шуда мегузарад ва инам як такони бузург бахшид. Вобаста ба дастуру супоришҳои муҳтарам раис, супоришҳое, ки дар протоколи мулоқот қайд гардидааст, аллакай ин натиҷаи беҳад назаррас аст. Ногуфта намонад, ки дар 12 варзишгоҳи ватани азизамон системаи рӯшноидиҳӣ насб шуд, насб карда шуд. Мо 2 сол қабл аз ин, ба ҷуз аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ва варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор, дигар дар ягон варзишгоҳи ватанамон имконияти дар шомгоҳ гузарондани бозиҳо надоштем. Орзу мекардем. Орзу мекардем. Ҳозир бинед, ки 12 варзишгоҳ, чунон ки ман қайд кардам, аллакай ба ҳамин система дорост, намолавҳаҳои нав насб карда шуд ва ҳамарӯза, ҳамасоата чаманзорҳо иваз мешаванд. Чаманзорҳо иваз мешаванд ва ҳамарӯза, ҳамасоата, бовар кунед, бо ҳамкоронам, бо масъулин оиди иҷроиши бандҳои протоколи мулоқоти муҳтарам раис корбарӣ рафта истодааст. Ва албатта ҳоли корҳои зиёде аз пеш аст. Аз он ҷумла ман аз фурсати муносиб истифода бурдам, ба маълумоти мухлисон ва тамошобинони телевизиони варзиш расониданиам, ки ман худи дина дар мувофиқа бо муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон бо вохӯрӣ доштем бо ҳамкорам Сайвалӣ Дониёрзода, бо раиси шаҳри Ваҳдат Исмоилзода ва ҳамунҷа ба хулосае омадем, ки дар асоси лоиҳаи Конфедератсияи футболи Осиё чаманзори варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат бо харҷи қариби 1 миллион доллар, бо ҷалби сармояи созмонаи байналмилалӣ чаманзори замонавӣ насб карда мешавад. Беҳтарин. Ва худе ки чуноне ки раиси шаҳри Ваҳдат ба мо кафолат доданд, ваъдаам доданд ва мо суҳбатам кардем, дар он ҷо системаи рӯшноидиҳӣ, намолавҳаи ҳозира замон ва худи варзишгоҳ аз таъмир бароварда мешавад. Яъне ки дар наздикӣ бевоситаи пойтахти азизамон боз як варзишгоҳи дига, бовари комил дорам, ки солҳои наздик барои гузарондани бозиҳои сатҳи байналмилалӣ. Мо ҳаминро ҳам дина дирӯз гашта гашта қайд кардем, ки варзишгоҳ бояд на фақат ҷавобгӯ ба талаботҳои гузарондани чемпионати Тоҷикистон, балки барои гузарондани бозиҳои сатҳи байналмилалӣ дар сатҳи баланд бояд ҷавобгӯ бошад. Мана худи ҳамаи мо хушбахтона шоҳиди он будем, ки шаҳри бостонии Ҳисор маркази ҳамин сол, ҳамин мавсим як маркази футбол бале бале гӯем ҳам мешавад. Барои ҳамин аз фурсати муносиб истифода бурда, ба тамоми нафарое, ки баҳри гузарондани мусобиқаҳои бонуфуз, хусусан бозиҳои Лигаи қаҳрамонро, мусобиқаи байни дастаҳои миллӣ, дар байни дастҳое, ки аъзои КАФА ҳастанд, Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, ба тамоми масъулин, хусусан мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор, бевосита раиси шаҳри Ҳисор муҳтарам Носирзода изҳори сипоси худро расониданиам, ки ман фикр мекунам, дар як сатҳи зарурӣ ҳам мусобиқа гузаронида шуд ва варзишгоҳ то андозе ба талаботи имрӯзаи гузарондани мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. Бовари комил дорем, ки рӯзҳои наздик, солҳои наздик, моҳҳои наздик худи дар Ваҳдат ҳам корҳо оғоз мешаванд ва боз як варзишгоҳи дигар дар ихтиёри футболбозон, мухлисони азиз боз пайдо мешавад, чунки ҷойгиршавии худи ин варзишгоҳ беҳад муҳим аст. Мухлисоне ки аз минтақаи Кӯлоб, хусусан вилояти Хатлон мебиёянд, ба онҳо ҳам қулай аст вақти баргузор намудани бозиҳо бо иштироки дастаҳои миллиамон. Бисёр хуб, бисёр олӣ ва сипос аз шумо. Ва як бори дигар аз шурӯъ аз садорати олии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва чӣ гунае ки шумо дарк кардед, ҳамаи он нафароне ки ба футбол мансубият доранд ва куллан кулли шаҳрвандони кишварро ба ин дастоварди бузург албатта табрику таҳният мегӯем. Албатта, ғалабаҳои футболи тоҷик дар пешанд, ки дар саргаҳи он албатта Федератсияи футболи Тоҷикистон меистад. Дӯстони азиз арҷманд, як бори дигар хотиррасон мекунем, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон ба сатҳи тиллоии хартияи футболи оммавии Конфедератсияи футболи Осиё сазовор дониста шуд, ки ин муваффақияти бузурги футболи тоҷик аст, ки як бори дигар ҳамаи шуморо метавон ба ин дастовард табрику таҳният гуфт. Ва як суҳбате доштем сари ин мавзӯъ бо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Уронов, ки аз номи ҳамаи шумо ба он кас изҳори сипос. Як бори дигар муборак бошад, хуш омадед. Дӯстони азиз арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. Хайр.